дуруд тамошобинони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоотии ахбори радиои Тоҷикистон аст. манзури шумо дар студия бо хабарҳо Парвина Самандарзода ҳастам. имрӯз дар шаҳри Душанбе асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар кори конфронси байналмилалии ҳамкории байналмилалӣ ва минтақавӣ оид ба амният ва мудирияти сарҳад, ҷиҳати муқовимат ба терроризм ва пешгирӣ аз таҳарруки террористон иштирок ва суханронӣ карданд. зимни суханронии худ президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳор доштанд, ки Тоҷикистон дар хати аввали мубориза бо хатари ифротгароиву терроризм қарор дошта, на танҳо минтақа, балки қаламравҳои фаротар аз онро аз оқибатҳои фалокатбори ин зуҳурот ҳимоя мекунад. ҳамзамон пешвои миллат иброз доштанд, ки мавқеи созмонҳои террористӣ дар Афғонистон бо интиқоли ҷангҷӯён аз Ховари Миёна мустаҳкам мешавад. ба таъкиди роҳбари давлат, интиқоли ҷангҷӯён ба Афғонистон барои тамоми минтақа хатар дорад. пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон инчунин қайд карданд, ки бо вуҷуди фаъолияти назарраси созмонҳои байналмилалӣ ва минтақавӣ, кишварҳо дар таърифи ин падидаи хатарнок бархурди воҳиди истлоҳотӣ ва ҳуқуқӣ надоранд. сарвари давлат инчунин изҳор доштанд, ки то ҳамаи ҷонибҳои манфиатдор тафсири муфассали терроризм ва ифротгароиро қабул накунанд, ҳамоҳангии талошҳои кишварҳо дар мубориза бо ин падидаҳои зидди инсонӣ ғайриимкон хоҳад буд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд, ки мо умед дорем, ки кишварҳои ҷаҳон дар ҳамбастагӣ муқовимати муассирро бар зидди ин зуҳуроти номатлуб роҳандозӣ мекунанд ва дар роҳи пешгирӣ кардани таҳарруки террористҳо, интиқоли онҳо аз як минтақа ба минтақаи дигар, дарку фаҳмиши омилҳои таҳрикдиҳандаи терроризм, инчунин таҳияи мавқеи ягона нисбат ба мафҳумҳои ифротгароӣ ва терроризм комёб мегарданд. дар охир президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бори дигар ба кори конфронс барору комёбӣ ва натиҷаҳои неку назаррасро орзу карда, изҳори итминон намуданд, ки кишварҳо ва созмонҳо ҷиҳати баланд бардоштани сатҳи огоҳӣ, дониш ва таҳкими иқтидори давлатҳо дар мубориза бо терроризм мувофиқи механизмҳои мавҷуда ҳамкории зичро ба роҳ мемонанд. имрӯз дар шаҳри Душанбе асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳошияи конфронси байналмилалии сатҳи баланд таҳти унвони ҳамкории байналмилалӣ ва минтақавӣ оид ба амният ва мудирияти сарҳад, ҷиҳати муқовимат ба терроризм ва пешгирӣ аз ҳаракати террористҳо бо дабири кулли созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ Станислав Зас мулоқот карданд. дар ҷараёни мулоқот масъалаҳои ҳамкории Тоҷикистон дар чаҳорчӯби созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ, вазифаҳои имрӯзаи созмон, инчунин мавзӯъҳои мубрами рӯзномаи минтақавӣ ва байналмилалӣ баррасӣ гардиданд. ҷонибҳо зимни мулоқот оид ба вазъи душвори низомиву сиёсӣ дар минтақа ва ҷаҳон табодули андеша намуда, мустаҳкам кардани иқтидори ҳифзи сарҳад миёни Тоҷикистон ва Афғонистонро зарур шумурданд. дар вохӯрӣ инчунин дигар масъалаҳои ҷорӣ, аз ҷумла омодагӣ ба баргузории мулоқоти навбатии сарони давлатҳои аъзои созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ муҳокима карда шуданд. ҳамзамон имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳошияи конфронси байналмилалии сатҳи баланд таҳти унвони ҳамкории байналмилалӣ ва минтақавӣ оид ба амният ва мудирияти сарҳад, ҷиҳати муқовимат ба терроризм ва пешгирӣ аз таҳарруки террористон бо фиристодаи вижаи давлати Қатар оид ба масъалаҳои мубориза бо терроризм ва миёнҷигарӣ дар ҳалли низоъҳои вазорати корҳои хориҷии давлати Қатар Моҷид Ал-Қаҳтонӣ мулоқот карданд. дар мулоқот маҷмӯи васеи масоили ҳамкории Тоҷикистон ва давлати Қатар мавриди баррасӣ қарор дода шуд. ҷонибҳо зимни мулоқот ҳолати кунунӣ ва дурнамои робитаҳои ҳамкории ду кишварро дар соҳаҳои сиёсӣ, иқтисодиву тиҷоратӣ, сармоягузорӣ ва иҷтимоию фарҳангӣ муҳокима намуданд. зимни мулоқот ҳамчунин оид ба дигар масъалаҳои мавриди таваҷҷӯҳ гуфтугӯ сурат гирифт.
имрӯз дар шаҳри душанбе асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ҳошияи конфронси байналмилалии сатҳи баланд таҳти унвони ҳамкории байналмилалӣ ва минтақавӣ оид ба амният ва мудирияти сарҳад ҷиҳати муқовимат бо терроризм ва пешгирӣ аз таҳарруки террористон бо муовини дабири кулли созмони милали муттаҳид роҳбари дафтари зидди террористии созмони милали муттаҳид Владимир Воронков мулоқот карданд. дар ҷараёни мулоқот масоили ҳамкории тоҷикистон бо созмони милали муттаҳид ва ниҳодҳои он ва натиҷаҳои кори конфронси сатҳи баланди мубориза бо терроризм мавриди баррасӣ қарор дода шуданд. ҷонибҳо зимни мулоқот вобаста ба афзоиши таҳдидҳо ба амнияти минтақа аз ҷумла густариши терроризм, экстремизм, тундгароии динӣ, гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир ва силоҳ, инчунин дигар намудҳои ҷиноятҳои муташаккили фаромилӣ андешидани тадбирҳои мушаххасро ба мақсад мувофиқ шумурданд. шиносномаи Афғонистон беарзиштарин дар ҷаҳон дониста шуд. Дар радабандии паспортҳои ҷаҳон шиносномаи Афғонистон дар ҷойгоҳи 112-ум қарор гирифта ва беэътибортарин дар ҷаҳон шинохта шудааст. ба навиштаи Henley Global Афғонистон заифтарин шиносномаро дорад. Афғонҳо метавонанд бидуни раводид танҳо ба 26 кишвар сафар кунанд. ин радабандӣ ки аз сӯи муассисаи Henley Global анҷом дода шудааст, шиносномаи ҷопон бо 193 имтиёз дар садри ҷадвали шиносномаҳо қарор гирифтааст. бояд гуфт ки дар ин радабандӣ шиносномаи тоҷикистон дар ҷойи 83-юм қарор гирифтааст. бо шиносномаи тоҷикистон метавон ба 59 давлат бераводид сафар намуд. ҳоло таваҷҷӯҳ намоед ба як хабари варзишӣ. Карим Бензема бори нахуст барандаи тӯби тиллоӣ шуд. ҳамлагари 34-солаи Реал Мадриди Испания ва тими миллии Фаронса барандаи тӯби тиллоӣ дар соли 2022 гардид. Бензема дар Лигаи Қаҳрамонҳо дар 12 бозӣ 15 гол ва дар Ла Лига дар 32 бозӣ 27 гол задааст. дар маҷмӯъ ӯ дар мавсимҳои 2021-2022 дар 46 бозӣ дар ҳайати Реал Мадрид дар ҳама мусобиқаҳо 44 гол ба самар расонидааст. соли гузашта ин ҷоизаро Лионел Месси гирифта буд. маросими мукофотонидани тӯби тиллоии 2022 дар шаҳри Парижи Фаронса доир гардид. инҷо мерасем ба фарҷоми барномаи ахбори радиои Тоҷикистон. то барномаҳои баъдӣ моро ҳамроҳ бошед.